салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақама дори экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. рекламаш бесум аст. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, раёни Зарафшон. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 168 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед дар соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Давлатбарод, рӯ ба рӯи военкомат. якхонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 179 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти фасон дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон. сехонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, раёни Фирдавсӣ, поёни Корвону пеши пости ГАИ, канечкаи маршруткаи 13. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. якхонага квартира дар 11 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 209 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз барои диққататон. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, якхонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 12 этажа мебошад. дорои 2 лифт мебошад. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, Худоёр Назаров, дар назди қалъаи Кӯлоб. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 43 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 219 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти фасон дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед.
اینا کвартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, райони Шамсиддини Шоҳин. Як хонага квартира дар 30 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. срочно. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа. Заргар Чапаев 8 сотиқ замин дорои 3 дар хона, як хонааш дар ва тиреза ва полаш задагӣ, дуи хонаи дигараш бошад бо верандаш. тирезаҳош пластик гирифтагӣ, лекин часпондагӣ нестанд. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ бо савдо мешавад. шкатур монтаж даруну беруни кардагӣ тайёр мебошад ва барои анҷоми хона 2 мошин санг ва 20 халта симент гирифтагӣ ҳаст. то мактаб 10-12 минут роҳ мебошад. то масҷид 3 минут то 5 минута роҳ аст. харидор бошад марҳамат занг занед. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. дар рақамашон имо ватсап ҳастак.